баъд аз 36 сол футболбозони аргентинӣ дар ҷоми ҷаҳон боз шаҳди пирӯзӣ чашиданд. барои қаҳрамон шудани Аргентина нақши Мессии нобиға хеле бузург буд. салом алейкум дӯстон ва ҳаводорони футбол. Фаронса дар финал чандон бозии хуб надошт ва танҳо Мбаппе пас аз 80-ум дақиқа хуб бозӣ кард. маҳз ӯ буд ки бо маҳорати нотакрор туби аввалро вориди дарвозаи аргентиниҳо намуд ва ҳамдастаҳои Мессиро ба ҳолати нобоб овард. пас аз голи дуюми Мбаппе боз Месси инони саманди ҳунарро ба ихтиёри худ гирифт. дар охир ҳақиқат ғалаба кард. таҳаммули ғалабаи Аргентина барои антимессиҳо хеле гарон буд ва баъзеҳо бохти Португалияро ба Месси нисбат медоданд, гӯё бозиҳои пасипардагии фифа дар ғолиб омадани Месси ва шикасти Роналдо таъсир расонида бошад. аммо ин андеша аз беҳудаи беш нест. антимессиҳо, Роналдои нобиға ва беҳамторо бозингарони Марокаш не, балки ҳамватанони худаш дучори бохт намуданд. мураббии Португалия барои амалҳои ғайриоқилона аз португалиҳо ва мухлисони Роналдо бахшиш пурсид. аммо аз ин узрпурсӣ чӣ суд аст? набудани Бензема ба суди Месси ва ҳамдастаҳояш буд. агар Карим дар ҳайати Фаронса бозӣ мекард, финал ҳатман ба тарзи дигар мегузашт, зеро ӯ мисли Мбаппе фурсатро интизор намешавад, балки фурсатро бо меҳнат созмон медиҳад. шукр ки набуд ва агар мебуд, шояд айши мухлисони Мессиро талх мекард. шояд дар 10-солаи навбатӣ ситораи иқболи Мбаппе ва ахтари толеи Эрлинг Ҳоланд дар осмони варзиш бештар дурахшанд, вале корнамоии Роналдо ва Мессиро такрор карданашон дар гумон аст. агар футболро дӯст дорӣ, пас Роналдуро бад дидан имкон надорад. Роналдо ва Месси дар олами футбол нобиға буданд, ҳастанд ва мемонанд. Роналдо ҳанӯз савори саманди ҳунар аст ва бовар дорем ки алайҳи номардиҳо муваффақ мешавад. то наворҳои дигар, хайр.